ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 11 феврали соли 2022 1000 рубли 151 сомонӣ ву 20 дирам, $100 1130 сомонӣ. дар ин рӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 55 000 сомонӣ сар мешаванд, бо нархи 80 000 сомонӣ ҳам ҳастак. аз шаҳри Душанбе бошад, хона бо нархи ҳамагӣ 135 000 сомонӣ ҳаст. хулас ки вариантҳои хуб бисёранд аз ҳар як кунҷи ватанамон, лекин аз шаҳри Душанбе боз зиёдтар мебошанд. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, як лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ёин ки имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. обсвет дар назди замин ҳаст, мактаб ҳам ҳаст. мегӯяд соҳибуш, мактаб 200 метр дур мебошад. 6 сотиқ замин, документош 100% ва нархаш бошад 55 000 сомонӣ. бо муомилаам дорад. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. рақамҳои Россия бошанд дӯстони азиз, WhatsApp доранд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дар Уртабуз. 6 сотиқ замин, 4 тараф забор дорад. соҳибуш мегӯяд ки аз ҳисоби худам ва як газхона дорад. ҳуҷҷат дорад. нархаш бошад 80 000 сомонӣ. боз муомилаам мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 135 000 сомонӣ. як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар якмошонаи бинои новостройка. хона ҷойгир аст дар поёни саховат дар автоцентр. худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. обсвет, канализатсия ҳаст, мегӯяд соҳибуш. ҳуҷҷатошам 100%. туалет ва наҷудош катур монтаж кардагӣ. нархаш боз як бори дигар такрор мекунем, 135 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран дӯстони азиз, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ барои як хонага бениҳоят масоҳати калон мебошад, фикр мекунам. дар 6-мошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. ҷойгир аст дар 20 микрорайони шаҳри Хуҷанд, доми 9А, квартираи 18. қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад. нархаш 293 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ва дӯстони гиромӣ, аз шаҳри Хуҷанд боз якта дигар хонаи фурӯшӣ ҳастак. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5. 4 дар хона, як веранти калон, ганҷур, пайнан, дегдон, оғили 12 метр ҳаст. замини назди ҳавлигиш 10 сотиқ мебошад. дар сари раҳай мактаб дар наздикиш, 3-4 хона усунай, магазино дар наздикишанд. дар назди ҷамоати озодагон ҷойгир аст. деҳаи Имомбухорӣ. нархаш бо маслиҳатай дастрочни фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. рақамҳои Россия, WhatsApp, имо доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун, доми 24. 3 хонага мебошад. мутаассифона соҳибуш масоҳатшон, яъне квадратураша намедонанд. ҷойгир аст дар 3 ошонаи бинои советӣ, 3 падест. нархаш 225 000 сомонӣ. обсвет дорад. ремонтӣ меёнад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Ваданасос назди канечкаи маршруткаи 44. 3 сотиқ замин, 3 дар хона. Масоҳати помещения жилоиш 100 метри квадрати мебошад. Яъне ҳуҷраи хоб ҳаст, меҳмонхона, кухня, хулас ҳамаш ҳастак. Дворуш калону зебо мебошад. Ремонт дорад, махсус канализатсия ҳаст, об ва свет ҳама вақта. Аз ҷиҳати транспортам ягон мушкилӣ нест, ҷои хуб мебошад. Обу ҳавошам тоза, документош ҳамаш 100%. Марҳамат дӯстони азиз, метавонед худатон рафта таоми хонаро бинед. Рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. Нархаш $45000 арзон ҳам мешавад. Сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. Рақамҳои соҳибуш ки охирашон 9797 мебошанд, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ. 10 сотиқ замин, 4 дар хона, ҳама шароитош 100% мебошанд. Об дора, свет дора, квартираам бошад, алишам мешавад. нархи хона 200 000 сомонӣ. Бо маслиҳатам мекунем, хона хар бошад, мегӯяд соҳибуш. Марҳамат дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран, WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун, пештараномаш Қумсангир, маҳаллаи Аҳмадобод. 3 дар хона обшӣ мебошад, 2 дар хона бо верандаш ремонт кардагия, 1 дар хонаи дигар беремонт мебошад. Бо документош таъмин аст, қарор, сертификат ҳаст. Дар пушти хона бошад канали об. хона обши 48 сотиқ замин дорад, документарни 12 сотиқи тақсим кардагия, 4 замин обши 12 сотиқи. Марҳамат дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. WhatsApp доранд. Марҳамат дӯстони гиромӣ. нархи хона 350 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. Об свет дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон мебошад, пеши пости Гаида. Дӯстони азиз, ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои новостройка. хона чӣ хеле ки мебинед на рӯи сурат ремонти замонавӣ дорад. обсвет доимӣ, ҳуҷҷатош 100%. фавран фурӯхта мешавад. соҳибаш мегӯяд ки пул барои ҷарроҳӣ дар кор, барои ҳамин мефурӯшанд. нархи хона 250 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои вавилон, яъне рақамҳое ки охирашон 86 88 мебошанд, WhatsApp доранд. беҳуда нороҳат накунед, мегӯяд соҳибаш. баъд дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем ки аз ҳамин минтақа мо як ҳавлии фурӯшӣ қабул кардем. ҳавлии душонага мебошад, бениҳоят ҳавлии зебо аст. камтар пас видеонавори ҳамо ҳавлия пешкашто мекунем. интизор бошед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурхонтепа. ду хонага мутаассифона соҳибуш масоҳатша нагуфтагиай дар дуи мошинаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Айни 76. худи дом 3 этажа дар Калитсивой, наздикии Исмоили Сомонӣ ҷойгир аст. нархи хона 200 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ду хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад, дом тайёра, техпаспорт дорад. ҷойгир аст дар нихӣ рӯпарӯи литсеи Аминҷон, мактаб садик дар наздикиш. ремонти хона тайёра, маҳсулотҳои нақсхатӣ. нархаш 305 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, аниқтараш бигӯем дар маркази шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 68 метри квадратӣ, шумоёра метавонем ба ҳазур ба ду хонага табдил кунем.
ҳатто сехонага ҳам карда метавонед, лекин пешакӣ огоҳ мекунам хонаҳотон бениҳоят майдача мешаванд. ҷойгир аст дар 12 мошинаи бинои новостройка хона бе ремонт аст, коробка ва ҷойгир аст дар бофанда дар маркази шаҳр наздики опера балет, театри опера балет. худи дом 16 этажа мешавад, 4 блока. дом ай катлаван дӯстони азиз, застройщикаш Сафар центр мебошад. нархи хона 295 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва дӯстони гиромӣ, пешакӣ огоҳтон мекунам, пешай хона харидан аз катлаван ҳатман бо оилатон фикр карда баъд хулосатона броред. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён, 6 сотиқ замин, 3 дар хона, ошхонаи муваққатӣ дорад, садик, мактаб ва бозори Ҳоҷи Шариф дар наздики Шайб. замини 100% корумай, дарахтони мевадиҳанда дорад, шафтолу, чормағз, гелӯз, ангур ва ғайра. дастрочни фурӯхта мешавад, пул лозим аст ба соҳиби хона. бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад хона. илтимос харидори аниқ занг занед, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз бозори Ҳоҷи Шариф тарафи сабзавод ёки лесхоз ёки горгаз, деҳаи лесхоз ё горгаз мебошад. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона 160 000 сомонӣ, чун ҳар вақта рубл ва доллар дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонагам бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд, доми 34. маълумоти пурра бо занги телефонӣ. марҳамат дӯстони азиз, дар комплекти ҳамин хона кондитсионер, аристон яъне термекс, кухни гарнитур дохил аст, яъне ҳамин чизҳо меистанд. нархи хона 250 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.